Дидаш тир хӯрдагӣ набуд. Баъд гуфт, ки да об уфтодагӣ нест. Ҳамун ҷасада чо кардан, дарунша дидан, гуфт, лёгкий ш тозаай, об гирифтагӣ нест. Пол датай каши росташ ӯ нест, сӯхтагӣ пош буд, уш нест, нишонаҳои мо нестам. Ин ҷасад калон буд, размери пош 45 ами қаёб мепӯшид. Худам аями госпитал худам бурдумш, амина абарон, амина абарон худам бурдумш, ҳамҷам фуровардумш, ним соат дашитан бурдан, гуруш кардан. Ки шуморо иҷозат надод, ки бинед писартон? Ҳамунҷа гирча полный солдат маҳкам кард, ягон каса намонда наздик шавад. Руш аямиҷа иснаш сӯхтагӣ, нашинохтемш, на қошай, на миҷа, на чим, мӯи сар то иҷара сӯхтагӣ. Мега, да автобус сӯхтагӣ, да автобута намесӯза одам. Талаб дорам, ки писари мана биковам, биёвам. Нашинохтамш ман. Вақте оварданаш, руш адрун рашуд кардам, ман руша лич кардам, як сӯхтагӣ, як ҷазир. Ягон кас гурканини намерафт, чи гурканини набудем. Баъд 18 сал музад дидем, ки гур нишонагиёша дар хотири музадан, ки рафтан кандане, набудан нишонагиёш. Хуҷаини ман рафта будам, бачаҳо, ҳамаи хештабо рафта буд, ягон нишонагӣ набуд. Хол дошт, пош сӯхтагӣ буд. Духтур нидид, набуд, фақат чимош гуфтагӣ. Духтур гуфт, чимш нест, дандуни шикастагӣ, рӯ сӯхтагӣ, рӯ чашмо, миҷа набуд, қош набуд, рӯ бекор буд. Тана ҳами хеле буд, мурдаи шиштан бурдан, тана ҳамон хел буд, мега, тана саб сафед, ягон захмӣ надошт танаш. Мега, ягане мурдан амри ҳаққе, мисол, майлаш, мо ягон чи нест, аква ӯ дастури ӯ тақатӣ. И фарзанди мо нест. Фарзанди моро дар ҷое ҳаст, нест, биковам, биёва, биган, ки хай нами куҷо шидаш, нашидааст, биганда. Мо намедонем, ки оли ура иё киҷо каанд. Ин мурда мурдаи мо набуд. Рӯша сӯзондан, ай хиди Помир либли пири хун оварданаш, на як лоғ да танаш, на як коғази мурдаш, ҳичи коғази вафо, ҳичи нест. Вақте қабул кунӣ, мебарӣ, чунки вақте овардан ҷасада ва ӯ авҳол меёрӣ, нахо ки амута биёри. Фарзанд як мусулмона рӯша псӯзонӣ, ки ман модарашм, якним сол шид, надида будамаш, надидам ҷасада. Ва куҷо бурдан, ва куҷо бурдан, гуручо бишкан. Баъд ҳамсояҳо гуфтанд, ки ҳами писари ту майда буд, и ҷасад ҷасади калун буд. Мо гуфтем, ки хай, писари ман дар тай тарафи дасти ростш холи гӯштӣ дошт, пош сӯхтагӣ буд.